ҳар лаҳзаи ҳаёти мо бароямон ниҳоят гарон аст. ман аз баъзе одамон ҳайронам, чун гумон доранд аз марг мегурезанд ва наҷот меёбанд, аммо марг ки омад дигар ба касе роҳи гурез нест. аммо баръакс, ҳамин тамоми одамон метавонанд аз ҷаҳаннам наҷот ёбанд, аммо аз марг не. чист роҳи наҷот? бо тоату ибодат, хайру саховати намуда дар ҳоли ҳаёт онҳо метавонистанд охирати худро обод созанду аз омадани марг дигар натарсанд. аммо афсӯс, то марг наёяд, зиёди онҳо бедор намешаванд. аз он чӣ мегурезанд ки болои ҳамагон марг хоҳад омад, аммо ба сӯи он чӣ зарурашон аст, яъне ҷаннат, ҳаракату амал наменамоянд. эй фарзанди одам, ҳар куҷое ки мо набошем, мулки Аллоҳ аст. пас рӯзе чун он ғуломе набошем ки гумон мекунад ки аз соҳибаш мегузараду аммо ба даст меафтад. ин дар дуньёст ки шояд гуноҳе кардиву метавонӣ аз қонуни давлат гурезӣ, аммо оё аз Аллоҳ ҷои гурез меёбӣ? чун ҳар ҷо ки гурезем, оқибат он ҳам мулки Аллоҳ аст. пас чӣ бояд кард? аз марг ку гурез набудааст. рӯзи ҷазо хоҳем нахоҳем саволу ҷавоби ҷаннату ҷаҳаннам будааст. ҷавоби ин саволро Аллоҳ таоло дар каломаш ва паёмбар Расулуллоҳ саллаллоҳ алайҳи васалам дар ҳадисҳояш бар мо расониданд. он рӯз мо наметавонем баҳона созем ки не, манро касе нагуфт. муҳити зиндагиям аз ислом дур буд, вақт надоштам, саломатиам хуб набуд, боигариву вазифаву қудрат маро мағрур сохт ва ё ғайра. чун ҳар як узви ту он рӯз шоҳид хоҳанд буд, ё ба фоидаи ту ва ё бар зарари ту. пас аз имрӯз дар пайи ободии ҳам ин дунёву ҳам охират бошем, чун ҳар як рӯзу соат барои мову шумо ғанимат аст. оё имрӯз ҳастем, фардо куҷоем? инро ҳеҷ як банда надонад. пас ҳама рӯза ҳам пайи нафақаи худу оила бошем ва ҳам пайи тоату ибодат ва аъмоли хайр. фаромӯш насозем ки зиёди онон ки дар қабранд ва ё болои тахти чӯбин яъне тобут аз аҳли ҳасратанд. онҳо гумон доштанд ки умри 80 100 мебинанду дар пирӣ рӯ ба тоату ибодат меоранд. аммо афсӯс мехӯранд ки дар синни 20 30 40 ва ё дар пирӣ бетоату ибодати Аллоҳ аз ин дуньё реҳлат карданд. инак онҳо ҳасрат мехӯранд ва аз Аллоҳ акнун ин замон илтиҷо мекунанд ки илоҳо, моро умри дубора ато фармо, то тамоми умри худро ба тоату ибодату амалҳои хайр гузаронем. моро пулу молу вазифа мағрур сохту аз фармонҳоят дур шудем ва ҳатто зидди фармонҳоят амал кардем. аммо ин замон умре атоямон фармо, то ҳама моли худро дар роҳи ризоят хайр намоему бо наздиконамон рӯй ба тоату ибодат орем. аммо Аллоҳ ба бандагон як умри ин дуньёи фонӣ ато мекунаду дигар умр танҳо дар дуньёи боқист. ҳасрату пушаймонӣ дигар суде надорад. пас шумо, эй фарзанди одам, гар нахоҳед аз аҳли ҳасрат бошед, пас аз ёди Аллоҳ ғофил набошед. гумон накунед ки ба пирӣ расам рӯй ба тоату ибодат меорам, чун миллионҳо
چون شما جوانان با همین نیتها به طاعت و عبادت دنیا را ترک کردند و روز نوبتی ما و شماست. هر یک روز و ساعت برای ما و شما باید غنیمت باشد، چون نه جوان و پیر، نه بای و کمبغل، نه رئیس و نه زیر دستان جاویدانی در این دنیا نمیمانیم و روز نوبت سفری ما نیز میرسد. چشم عبرت گشایید و خود ببینید که میلیون ها زور و بازو داشتگان مردند و زیر خاک پوسیده رفتند. میلیون ها پول و مالداری که از پول و مال داشته متکبر بودند مردند و یک تنگه با خود نبردند. میلیون ها پادشاه و سردار و سروران مردند و از ملک و داراییشان نام و نشان نماند. پیامبران و اولیا و عالمان نیز چون روز و ساعتشان آمد مردند و الله ساعت بر آنان عمر زیادتی نداد. پس امروز و این ساعت تو آن نفری که این مصرع ها را میشنوی فرصت داری برای آمدن آن روز تیار باشی.